як салому пайғом, як саломи дуруди бепоён ба тамошобинони азизе ки моро тамошо мекунед. қурби асрори имрӯза 10 апрел. 100 евро бародарони азизи муҳтарами ма 8728 рубл. 100 доллари Ёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамагӣ 8025 рубл. имрӯз хеле хамид доллар қати евро. 100 евро дар Тоҷикистон 1349 сомонӣ истодааст, обновление нашудааст. ва 100 доллари Ёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон 1240 сомонӣ саҳарӣ обновление мешава, изменение мешава. бародарони азизи ма 5000 рубле дар Тоҷикистон дар айни ҳол 800 сомонӣ, яъне ки рубл хест. 2000 рублеш 320 сомонӣ ва 1000 рубле дар бонки Имон Интернешн 160 сомонӣ. ҳозир обновлят шудаги нестаи шумода иншоаллоҳ мешава. ва дар Тавҳидбанк бародаро 1000 рублеш 161 сомонӣ. Алиф банк 1000 рублеш 160 сомону 50 дирам. ва азизони ман бонки Эсхатада 159 сомону 50 дирам. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед. ва азизони ман дар Амонатбанк 1000 рубле 160 сомонӣ. лайкҳоро зер кунедон. ва азизони дилу дидаи ман дар Орионбанк 1000 рубле 158 сомону 60 дирам. идатон муборак бошад. Душанбе Сити ранги девнаковоре бозам 155 истодай хош бурдай вообще намедонам. ва бародарони ман Спитаменбанк 160 сомону 50 дирам. мехонем дигараша. 1000 рубле бародаро 156 сомону 50 дирам дар Ҳумо. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед. аллоҳ нигаҳбонтон.